Мушкил писанд модар, мушкил кушой модар, ҳам роҳпой модар, ҳам раҳнамой модар, ҳам шамс дар қаринат, ҳам моҳ дар ҷабинат. Ҳастӣ чу арш бар ҷо, бетахту ҷой модар. Ин ишқ бо суруди аввалини инсонӣ, ки Алла аст, камол меёбад, бузург мешавад. Чун нурҳои хуршеди саҳарӣ ба тамоми дунё паҳн мегардаду оламгир мешавад. Ид муборак, асосгузори сулолаи муҳаббат. Модарони азиз, модарони гиромӣ, модарони шабзиндадору устоди меҳру муҳаббат ва ишқу садоқат. Аз модарони бузурги Файзобод, фарзандони ба камол расиданд, ки номбардорони ин хоку об, ин сарзаминанд, ки номи азизаш Тоҷикистон аст. Қурбонова Зебунисо, собиқадор аз ҷамоати шаҳраки Файзобод. Таваллудаш 27 январи соли 1943, зодгоҳаш деҳаи Дубедаи ноҳияи Файзобод. Зебунисо Қурбонова яке аз аввалин духтарони соҳиби маълумоти олигашта аз ноҳияи Файзобод ба ҳисоб меравад. Соли 1976 факултети филологияи Университети давлатии Тоҷикистонро хатм кардааст. Соли 1966-1969 муаллимаи мактаби рақами 1, солҳои 1970-1976 котиби якуми комитети комсомолии ноҳия, соли 1977-1979 директори мактаби рақами 7. Аз соли 1980 то ба нафақа баромадан ба ҳайси мушовири шӯъбаи маорифи ноҳия оид ба кори таълиму тарбия кор кардааст. Барои хизматҳои шоистааш бо медалҳои ба муносибати садсолагии рӯзи таваллуди Владимир Ильич Ленин, меҳнати шоён, хизмати шоиста, ветерани меҳнат, барои 70-солагии комсомол, грамотаи фахрии Вазорати маориф ва Иттифоқи касабаи Ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардидааст. Унвонҳои корманди шоистаи Тоҷикистон, аълочии маорифи халқи Тоҷикистонро соҳиб аст. Соҳиби се фарзанд. Солиҳова Шарифмоҳ, собиқадор аз ҷамоати деҳоти Меҳробод. Таваллудаш 3 майи соли 1955, зодгоҳаш деҳаи Нодирии ноҳияи Файзобод. Солҳои 1972-2002 дар хоҷагии Октябр чун коргари фаъол меҳнат кардааст. Аз соли 2002 то ин ҷониб раиси шӯрои занони деҳа буда, ҳамзамон бо хазинаи Оғохон дар ҳамкорӣ мебошад. Ободкору дасти хайр дошта, ҳамчун зани соҳиб эҳтиром шинохта мешавад. Соҳиби ифтихорномаю мукофотҳои зиёд, оиладор, соҳиби 5 фарзанд.